$100 ба телефон харидам? Бале, мехарам. аз $100 ба рафта дарс хун, не қимат. 50 сомонӣ ба як китоб хар, не қимат, не пул надорам. диққат кунед то. 50 сомонӣ ба рафта абед кунем, нормально, арзон, чой кунем якдигарамон ба. 500 сомонӣ ба чой кунем якдигарамон ба. гапхӯрак кунем, ҷурашинак кунем, арзон. $5000-10,000 ҷамъ кун, як даромад соз ки ақаллан $200 ту ба $300 ки даромад як кунам ин кора. Не мушкил, кардан наметавам. кардан наметавам. мардикоре, зану фарзанд дур, худакой намебинӣ, мардикоре солош қатте. ҳамин дастат ба мемондагиш $200 ё $300 баъд аз патенту, баъд аз аренда, баъд аз ҳами чӣ бевихадной кор кардан. ин осон. ватан ба кор кун, ҳамун $200 кор мекунем, даромад созем, вай кунем. қин, $10,000 ҷамъ кун ки кор кунем, қин. Не ки рафта мардикоре кунам, вай яке ба осон. баъзан намефаҳмам. бизнес соз, пул надорам. пул нест. туй кун, пул меёбам. $5000-10,000 ё бизнес соз, пул нест, пул намеёбам. намемонад кардан, накун. туй кун, $10,000 меёбам. 1 соат китоб хун ҳар рӯз, вақт нест. сари вақт намозата хун, вақт нест. падару модар ба хизмат кун, вақт нест. саломатит ба нигаҳ кун, вақт нест. вақт нест. ҳар рӯз 2 соат 3 соат соцсети ба шистан, гапҳои хома гӯш кардан, ютуб ба вақт ҳаст. интихоби шумо ояндаи шумо месозад.